салом ба мухлисони Барселона. Усман Дембеле ки умед буд дар ҳолати вазнин Барселонаро танҳо намегузорад ва шартномаашро бо даста идома медиҳад, беномусона аз баҳса маоши ба мисли Роналду, Месси, Мбаппе талаб дорад ва агар Барса розӣ нашавад, Дембеле таҳдид дорад ки дастаро тарк мекунад. Ҳамлагари Ювентус Алваро Мората ба Хави хабар додааст ки ҳатто бо чашмони пӯшида омода аст ки бо Барселона шартнома бандад ва ба маоши камтарин розӣ мешавад. Барселона бояд барои омадани Мората Атлетикоро розӣ карда тавонад, зеро Ювентус барои трансфери Мемфис Депай шояд розигӣ намедиҳад. Имрӯз мо дар ин бора муфассалтар гап мезанем. Дӯстон, футболи Аврупо ба танаффуси зимистона рафт, аммо чемпионати Англия то ҳол давом дорад. Арсенали айни ҳол нотакрор дар майдони худ Манчестер Ситиро пешвоз мегирад. Дар бозии марказии 21 давр Ливерпул ба меҳмонӣ ба Лондон рафта бо Челси рақобат хоҳад кард. Фаворитони худро дар 1x интихоб намоед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд. Вале аз ҳама муҳим, бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди Барсаро Ссилкаи дар комментарияи ин видео. Нимовзятгари Барселона Усман Дембеле шартномаашро эҳтимолан бо Барселона идома намедиҳад. Роҳбарати Барса бо агенти Дембеле Мусо Сисоко оиди маоши футболбоз ва мукофотпулиҳо барои шартномаро идома додан ба мувофиқа нарасиданд. Хабар медиҳанд ки Мусо Сисоко барои идомаи шартнома 20 миллион евро мукофотпулӣ талаб намудааст ва барои Дембеле 43 миллион евро маош дар як сол. Ба шартҳои гузоштаи Дембелеву агенташ дар Барселона розӣ нестанд. Усман Дембеле 4 сол дар шифохонаи Барселона барои муолиҷа шуданаш миллионҳои евро маош мегирифт. Тамоми бозингароне ки дар Барселона солҳои дароз бозӣ карданду унвонҳои қаҳрамонӣ оварданд, ба хотире ки даста дар буҳрони иқтисодӣ қарор дорад, маошашонро кам карданд. Акнун Дембеле бо агенташ аз Барселона талаб доранд ки 43 миллион евро дар як сол маош, 20 миллион еврои дигар мукофотпулӣ барои идомаи шартнома, 5 миллион евро мукофотпулӣ барои ғолиб шудан дар Лигаи чемпионо ва 2 миллион евро барои ғолиб гаштан дар Ла Лига. Аз рӯзи омаданаш Дембеле дар Барселона 126 бозӣ карда 30 гол задааст ва 23 партофти головар анҷом додааст. Дар 104 бозӣ иштирок накардааст бо баҳонаи ҷароҳат бардоштанаш. Дар томи чорабиниҳои даставӣ ё дер мекард ё иштирок намекард. Ягон бозингар шояд дар томи Аврупо чени Дембеле дар тамринҳо дер накардааст. Бо вуҷуди ин, Усман ва агенташ аз Барселона ки ҳоло миллиард евро қарздор аст, 43 миллион евро маош талаб доранд, аммо барои кадом натиҷа? Дар Барселона Усман чӣ нишон додааст ки маоши Мессиро талаб дорад? Курнамактарин бозингар дар таърихи Барселона Усман Дембеле аст ва мо Минораёларо танқид мекардем ки аждаҳор аст, вале Мусо Сисоко аждаҳорхӯраки футбол будааст. Бо вуҷуди ин ҳама, Барселона бузургтарин маошро дар даста ба Дембеле пешниҳод кард ва мувофиқи шартнома ҳар сол ба таври автоматӣ маоши ӯ зиёдтар мегардид. Маошҳо як тараф, кадом мукофотпулӣ барои идомаи шартнома? 4 сола маоше ки барои хурдану хоб кардан дошт, агар ҳисоб кунем, аз Барселона Усман қарздор мешавад ва бояд 4 соли дигар бепул бозӣ кунад ва баъдан талаб карданро ба худ раво бинад. Аҷоибии кор дар он аст ки Барселона ҳамин ҳозир омода аст ки шартномаро бо Дембеле қатъ намояд ва ӯро агенти озод карда иҷозаи дастаро тарк карданро додааст. Вале ӯ розӣ нест. Медонем барои чӣ? Зеро худашро ауксион кардааст ки то тобистон бояд аз Барселона маош бигирад, баъдан метавонад бо маоши гаронтарин бо ПСЖ, Ювентус ё Ньюкасл шартнома бандад. Мардум, Дембеле аз 1588 рӯзе ки дар Барселона гузарондааст, 712 рӯз фақат ёнбош карда дам гирифтаасту халос. Ба назарам Дембеле бо ин рафтораш ба Балотелли дуюм мубаддал мегардад ва то мефаҳмад ки агенти бевиҷдону беномусаш бо ӯ чӣ кор дорад, пушаймонӣ дигари суде надорад. Яке аз рӯзноманигорони маъруфи Испания Хави Мигел хабар додааст ки ҳамлагари Ювентус Алваро Мората ба наздикӣ бо Барселона шартнома мебандад. Айни замон футболбоз ба ҳамлагар ниёз дорад, зеро Агюро карьерашро хотима бахшид. Мартин Брейтвейт, Мемфис Депай ва Ансу Фати ҷароҳат бардоштанд ва Люк де Йонг бошад ба сатҳи Барселона ҷавобгӯ нагардид. Барселона аллакай расман оиди трансфери Мората дархост равон кардааст ба Ювентус, вале бошгоҳи Турини намехоҳад ки барои гузариши Мората дар қарордод Депайро илова намоянд, зеро ба Массимиано Алегри футболбоз писан нест. Як мушкилии дигар дастаи Атлетико аст ки Мората футболбози ин даста маҳсуб мешавад ва онҳо барои гузариши ӯ 35 миллион евро талаб доранд.
ҳави аз дӯстони наздик хабар ёфт ки Мората дар Ювентус худашро хуб ҳис намекунад ва бо ӯ таърихи телефонӣ суҳбат намуд ва Мората омодагии худро барои тарк кардани Ювентус иброз кард. ҳави пешниҳоди гузариш ба Барселонаро кард ва Мората гуфт ки ҳатто бо чашмони пӯшида омодааст ки бо Барселона шартнома бандад. ҳавиро омодагии Мората ки ба хотири дар буҳрони иқтисодӣ будани Барселона тайёр аст ки маошашро кам намояд дар ҳайрат гузошт. Мората ба ҳави хеле писанд аст ва ӯ тамоми кӯшишро мекунад ки ҳамаи зимистон футболбозро ба Барселона биёрад. Як имкони беҳтарин дигар барои Моратаро овардан ба Барса ин аст ки бояд ҳатман ӯро истифода баранд. мувофиқи қарордоди Барселона ва Атлетико барои пурра футболбози Атлетико шудани Антуан Гризман, Атлетико бояд тобистон 40 миллион евро ба Барса пардохт намояд. Агар аз ин имконият истифода бурда ба ҷои пул Моратаро бигиранд, бо Ансу Фати, Ферран Торрес ва Алваро Мората ба мо дигар ягон гуна Дембеле шишагин лозим намешавад. шумо дар ин бора чӣ фикр доред дӯстон? ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. ба ман шавқхор аст ки мухлисони Барселона ва подписчикони канали Барса ТВ дар ин бора, дар бораи ҳолати Дембелеу Мората чӣ фикру ақида доранд. Бо шумо буд Муҳаммад Гайров дӯстон. Хайр, то боздид.